Занак. Ҳоло бе, мардак. Ҷабиё, инаи пул барои ту. Чизе ки дилат мехоҳа, ҳамонро бигир. Раҳмат, мардак, Худо баракатон диҳад. Хоб, раҳмат. Ассалому алайкум, мардак. Ваалайкум ассалом. Инаи ойликҳои май, буги бар дар болои пулои ҷамъ мекардагимон мон, фаҳмидӣ? Хоб, майли, мардак, чой дам кунам? Занак. Ҳоло бе, мардак. Чанд вақта аҳамият метам, яхе либос мепӯшӣ, либосотам кӯҳна шидай. Ман аисума, буги бира қати дугонаҳот либосҳои нав бихар. Фақат либосҳое бихар, ки дар рост бошам, мада маъқул шавад. Хоб, раҳмат, мардак, либос доштум ку. Ай, додумуд, буги ака. Хоб, раҳмат, мардак. Чӣ ба и кор накиса боша? Мардак, мада камтарак пул дар кора медоден, салон рафтанӣ будам. Чӣ мекунӣ салонат? Ту бесалонам хушрӯӣ. Имрӯз рӯз тӯи мона 5 сол мешавад, бароям мехоҳам бегаҳ хушрӯ кунам дар пештон. Аа, хоб, майли, бира. Раҳмат, мардак. Мардак. А? Мара як чи ҳайрон мекунада. Чӣ будай? Ҳар дафъа мада хубӣ мекунен, чизе ки ман мехоҳам, не намеген. Ҳамаи шароити хуба барои ма доданда ҳаракат мекунен. Ма пурсам, напурсам, ҳар дафъа аз пеши худтон мада пул метаҳен, хубӣ мекунен. Хаяк, занак, мард бояд аввалин дараҷа зан ша, фарзанд дошта, оилаша таъмин кунад. Ҳар гоҳе ки дар ту як бутам, Худованди бузург дар ман 10 карда метавад. Чанд қадари некӣ кардӣ, ҳамон қадар мебинӣ. Худовандо ҳамеша шуморо нигаҳбон бошад.